Рӯзи 3 ноябри соли равон майдони баноми Тешаи Исмоилов Нуҳияи Восе моломоли мухлисони футбол буд. Бозии охирини Ҳулбук дар даври 26-ум муқобили дастаи Душанбе. дар сурати ғалаба тими восагӣ баъд аз 26 сол унвони чемпионии Лигаи Якумро ба даст меорад. се рӯз пеш аз рақобат бо дастаи Душанбе дар даври охир аллакай атрофи майдони дастаи Ҳулбук фазои идона дошт. машқу тамрини футболбозони даста ва сарҷамъ шудани ҳайати раҳбарияту мухлисон ба хотири рӯҳия бахшидан ба футболбозон буд, то орзуи 26-солаи мардуми Восе бароварда гардад. бозӣ ки мо аз пеш дорем, мо албатта ки ҳамаи омодагию тайёрии имсоламон барои баромадани Лигаи олӣ аст, ки мо имсол хеле ки шумо дидем тамоми пешравиҳое ки мо чи аз тарафи мақомот, чи аз тарафи мо, чи аз тарафи бозингарон шуда истодааст, машқомон ҳама дар сатҳи олӣ айни замон рафта истодааст, ки кори кардан дар кор мо дар ин тӯли 26 сол тамоми мардуми ноҳияи Восе хурду бузург ҳама интизор ҳастем, ки чемпион шимо Лигаи олида баромада бо командаҳои боқуввати Тоҷикистон қуввозмоӣ кунем. ин даста таърихи бой дорад. соли 1981 дар ноҳияи Восе дастае таъсис дода шуд ва ба хотири машҳуртарин мавқеи ин макон қалъаи Ҳулбук ба тими мазкур Ҳулбук ном ниҳоданд. соли 1997 соҳиби ҷои дуюм дар Лигаи олӣ республика шудем. бахши Қурронтеpa ба ҷои якум шуд, мо ҷои дуюм шудем ва ҳамон сол мо дар финали ҷоми Тоҷикистон баромад кардем. мутаассифона мағлуб шудем ай хуҷанду як. финалисти ҷом ҳам будем. дар он замон ҳайати дастаро бозингарони ҷавони маҳаллӣ ташкил медоданд. даста баъди фаъолияти на он қадар тӯлонӣ дар мусобиқаҳои минтақавӣ дарҳол ба лигаҳои болотар баромад. ҳаёти ҳасамро беҳтарини худро мо дар ҳамин даста дидам. мегӯям қариб ними умри худро мо дар ҳамин даста сарф кардем. ҳарчанд хурдам будем, аз хурдӣ омадем, рафт баъди бозиҳои тӯлонӣ карданамон рафта дар донишгоҳ дохил шудем. баъди донишгоҳ гашта омада ҳамин дастаи Ҳулбукро барқарор кардем. ҳау ҳайате ки бозӣ мекардем ҳама баромада рафтардан, хай донишгоҳ рафта, каси хизмат рафт. баъди ҳамин гашта омадан бо роҳбарии Салоҳиддин Бухориев дастаи Ҳулбук аз нав барқарор шуд. дар ёди ман ҳаст, ки соли 1997-98 тими футболи мо дар чемпионати Тоҷикистон дараҷаи дуюма гирифта буд. ҳамчунин финалисти кубоки Тоҷикистон шуда будем. мо командае ки мо имсол ташкил карда будем, командаи Ҳулбук бо роҳбарии бобои хол беҳтарин даста ба ҳисоб меравад. ман боварии комил дорам, ки ба Лигаи олӣ мебарояд ва натиҷаҳои хуб нишон медиҳад. соли 1995 дастаи Ҳулбук бо сабабҳои гуногун як бора рӯ ба таназзул ниҳод. бозингарон аз ҳайати дастаи мазкур як мерафтанд ва қариб монда буд расман тими Ҳулбукро барҳам бидиҳанд. аммо ба ҷони мурдаи Ҳулбук яке аз шахсони номдори ин минтақа, Шералӣ Суфиев, ҷони дубора бахшид. солҳои 1995 қариб ки ҳамин даста аз байн мерафт. дар ҳамон ҳолат Шералӣ Суфиев яке аз тренерони ҳамин даста Иброҳим Бобоев
назди ӯ рафт ва бо ӯ суҳбат кард ва ӯ тамоми ҳамин шикасту пастиву баландии ҳамин футбола яъне ҳулбука дастара ба уҳда гирифт ва баъд аз чанд рӯзе боз роҳбари дастаи ҳулбук таъин шуд ки ва ҳамаи ҳамин ҷавонони футболистон я ҷавонони ноҳияро сарҷамъ карда боз ҳамин футболи ноҳияра то вақте ки яъне зинда буданд ба даст гирифта буданд. дар соли 1995 то солҳои байда то соли 1998 даста бо роҳбарии собиқ устоди варзиши ҷумҳурии Тоҷикистон устодмон яке аз мардони шермардони ноҳияи бозира мегӯям хато намекунем Шералӣ Суфиев ба ҳайати роҳбарию даста кору фаъолияти худро давом дод. ҳамун сол яке аз солҳои қулаи барантарини дастаи ҳулбук буд, чунки дар ҳамон солу замон ҳайат яке аз ҳайатҳои пурқувваттарини ҷумҳурии Тоҷикистон буд. ма чӣ намекунам шӯхӣ намекунам, лекин ҳамун солҳо ҳамин помири овозадор то ҳатто аз дастаи ҳулбук часми арос дошт, чунки даста дар ҳақиқатан дастае ки ҳамун қулаи баландтарини варзишгарони даста буд. ба нақли шоҳидон Шералӣ Суфиев то ҳадде сарсупурдаи дастаи ҳулбук буд ки дар вақти бозии даста ва ана дар ҳамин майдон ҷон супурд. дар ноҳия ростӣ ду команда буд, ду даста буд. вақте ду даста бошад албатта ки вай зиёд аст, рақобат бисёр зиёд аст, бисёр дар ташвишу дар фикри бисёр буд ки ман дар байни ноҳиядорӣ яъне командам паст нашавад, бисёр дар ҳамин вай буд. ҳамин майдоне ки шумо ҳозир истодагиед аз тарафи рости ҳамин майдон дар ҳамин ҷо дастаи мо вақти гол зад аз хирсандӣ яъне сактаи дил шуд, аз ҳамин ҷо гирифта ба беморхона бурдан аз дунё гузашт. Саидакрам Сироҷов раҳбари феълии даста аз шогирдони наздики Шералӣ Суфиев буд. мавсуф ба хотири арҷгузории номи Шералӣ Суфиев ва амалӣ намудани орзуҳои шодравон соли гузашта раҳбарии тими мазкурро бар зимма гирифт ва инак баъди 26 сол тими ҳулбук дар арафаи чемпионшавӣ дар Лигаи Якум аст. ваъда карда будам ки рӯзе мешавад ки ман соҳибӣ мекунам командаро ба ҳамин нияте ки бояд лигаи олӣ бироем ва фақат як орзу доштанд. мехост ки мегуфт ман мехоҳам ки ҳамин Истиқлол дар бисёр балечи буд, дӯст медошт ки ҳамин команда қатъи дастаи Истиқлол қоозмоӣ кунад. мегуфт ки фақат орзум ҳамияе ки мехоҳам ҳамин команда бирояву бо ҳамин дастаи Истиқлол қоозмоӣ кунам, роҳат кунам. фақат ҳамира орзу дошт. лекин ман вақте ки вай аз дунё гузашт қасам ёд карда будам ки мешавад рӯзе ки ман командаро соҳибӣ мекунам ва ҳамин орзуе ки ин роҳбари ҳамин команда шодравон Шералӣ Суфиев бароварда кунам. дар ҳаёти гузаштаи ҳамин рафиқи бародарамон Шералӣ Суфиев ки ҳамин даста як бор дар вақти худ буданаш мехост ки як орзу дошт ки бо Истиқлоли Тоҷикистон як маротиба бозӣ кунад ки ҳарчанд ки нашуд, лекин мо орзу ормони чизе ки доштем бо раҳбарии рафиқ Сироҷов худо хоҳад мумкин ки ҷомаи амал ҷавонӣ пӯшонда мешавад. мавсими имсола барои дастаи ҳулбук яке аз марҳилаҳои беҳтарин дар таърихи фаъолият буд. онҳо дар 26 даври мусобиқа ягон маротиба ба шикаст дучор нашуданд ва дар ҳамин 26 бозиҳои доиргардида фақат 5 маротиба рақобатҳои худро мусовӣ анҷом доданд ва дар 19 бозии боқимонда фақат ғолибияти соф ба даст оварданд.
ин мавсим ҳарчанд барои дастаи ҳулбук аз бомуваффақтарин мавсими фаъолият ба ҳисоб мерафт, аммо дар бозиҳои хонагӣ баъзан нишондодҳои хуб надоштанд. аз 5 мусовие ки дар давоми мавсим ба қайд гирифта шудааст, 3 тои он дар бозиҳои хонагӣ буд. маҳорате ки даста дорад на фақат дар майдони худак, дар майдонҳои бегуна нишон медиҳад. мумкин ки инҷа як чизе бигем ки худро беҳтар ҳис мекунанд нисбати майдони худ, ё дар инҷа ягон эҳсосотро медиҳанд аз ҳисобе ки мухлисо ҷамъ мешаванд. хай футбол ҳамин як театр аст, дар инҷа мухлис ҷамъ мешаванд. хай чӣ хеле ки дар назди мухлиси зиёд мумкин эҳсосот бисёр мешавад, кӯшиши ғайрат бисёртар мехоҳанд бикунанд ки ҳаракат мекунанд ки бозии хуб нишон диҳанд. мумкин аз ин ҳисоб баромада ки боварӣ дорем ки дар ин ҷамъ дар оҷа дастаи мо ҳоло ягон камолӣ надорад. дар хона ҳам бозии нағз мекунад, дар сафар ҳам бозиҳои нағз мекунад. барои фатҳ кардани қуллаи лигаи якум тими мазкур бо дастаи пурқуввати дигари чемпионат парвози фурудгоҳи байналмилалии хуҷанд рақобати солиму арзанда дошт. ин ду даста аз аввал мавқеи якуму дуюмро давр ба давр миёни худ тақсим мекарданд ва ин ҷаззобият то охирин даври мусобиқа боқӣ монд. дастаи парвозам албаттара ки имсол хела бо тайёрии ҷиддӣ аз аввали мавсим баромадка истодааст. қариб ки баробари мо чанд ғалабае ки мекунем ғалаба мекунад, чанд мусовие ки мекунем баробаре мекунад. дар охир ҳамира гуфтаниам ки ҳар дастаи хуб аст, дастаи пурқувват аст. рақиби арзандаи мо имсол ҳақиқатан парвоз шуд. парвоз имсол дар ҳақиқатан даста хуб тайёрӣ дида будааст. даста аз бозингарои хуб ҷобаҷо гузарӣ шуда будааст. хай чӣ хеле ки ҳамин касе ки ҳамун мавқеи ҷойгиршавии тавқим ҳамун таблица мегӯем ҳамун бозиҳоро мебинанд. дар ҳақиқатан фақат ҳамин ҳулбук парвоз баъз аз ҳар як бозӣ ҷои ваз мекунанд. дар ҳақиқатан командаи парвоз ҳам дастаи хуб аст. мо ҳам мехоҳем ки вай ҳам дар лигаи олӣ бошад, барое ки даста омодагии нағз дида гияд ва вай роҳбарияти ситоди мураббиёшон бозингарошон нағз ба ҷо монда шуда гияд. дастаи ҳулбук на танҳо дар минтақаи кӯлоб, балки дар тамоми тоҷикистон яке аз дастаҳои сермухлистарин ба ҳисоб меравад. мухлисони бешумори ин тим чӣ дар бозиҳои хонагӣ ва чӣ дар рақобатҳои сафарӣ ҳамеша дар канори дастаи дӯстдоштаи худ буданд. ба ҳама мусаллам аст ки яке аз сермухлистарин дастаҳои лигаи якум ин дастаи ҳулбук буд. мардуме ки шумо дар ин ҷо мебинед ба хотири тамошои бозӣ наомаданд. имрӯз ягон хел бозӣ надорад дастаи ҳулбук. онҳо ба хотире омаданд ки дар рӯзи сабти филми дастаи дӯстдоштаашон моро кӯмак намоянд ва имрӯз омаданд ва анамин нафаре ки шумо мебинед, ин нафар Шамсиддин Ҷалилов ном дорад. бигӯем ҳамон ба истилоҳи русӣ фан-клуби дастаи ҳулбуки восе. ин мардум дар ҳамаи бозиҳо иштирок мекунанд ё аз ин зиёд аст? албатта ин мардум оло кам аст. мо мухлисон челе ки меган мухлис 12ҳам бозингари даста ба ҳисоб меравад. ҳамин имсол қариб ки тасдиқ шуда истодааст, камтар дигар мондагиай. бовар кунед рӯзҳое ки дастаи дӯстдоштаи мо ҳулбук дар майдони худ бозӣ дорад, ҳамин ҷои нишаст ҳамаш пур аз мухлис мешавад. илова бар ин зиёда аз 200-300 нафар мухлиси дигар ҳар бозие ки дастаи мо дар меҳмонӣ овозномӣ мекунанд, мо иштирок мекунем. ҳамин буд натиҷаи ҳамин буд ки дастаи дӯстдоштаи мо ҳулбук имсол ҳамаи бозиҳои ҳам сафарии худро бо ғалаба танҳо дар ду бозӣ мусовӣ кард ки натиҷаи ҳамин буд ки ҳоло даста дар ҷои якум аст.
яке аз сарояндаҳои номошнои ноҳияи восеъ фирӯзи сарахон ки дар минтақаи мазкур бонку номи хуб дорад аз сарсупурдатарин мухлиси дастаи ҳулбук аст. дар ҳафти мавсим бо муваффақият фирӯз суруде дар мавриди дастаи дӯстдоштааш сароид ки ҳоло ба қавле ба гимни дастаи ҳулбук дар восеъ табдил ёфтааст. чандин солҳое ки мақсад ҳами дастаи мақсад меҳанихтро дастгирӣ мекунем. бале дар бозиҳои сафарӣ бисёртар мерем бо ҳамроҳи бародаро вақт ҷудо мекунем мерем. баъд мебинем ки тамоми дастҳо бахшон гим доранд, сурудҳои хичона доранд. баъд тасмим гирифтем ба оҳангсозо бо шоир мақсад оҳанг бастем, як суруди хеле ҷолиб мақсад пешниҳод кардем бо сифати аъло ба клип пешниҳод кардем. хеле мақсад чӣ шид мақсад бале шӯҳрат зиёд пайдо кард дар ноҳияи худамон. метавонем чор мисраъ яке аз дастаҳои беҳтарини дарди фосад фоиза оҳанини ҳуҷуми ту шавад як голи зебо ту зеби аҳсану ҳам офаринӣ бизан бо як зарба гол то голҳо шавад 4-0. яке аз дастаҳои беҳтарини дарди фосад фоиза оҳанини ҳуҷуми ту шавад як голи зебо ту зеби аҳсану ҳам офаринӣ бизан бо як зарба гол то голҳо шавад 4-0. бишав шоҳид ту мухлиси футбол. чхеле ки дар суруд қай дар мисраъҳо аст 4-0. аввалин суруде ки ҳамин суруда хондем дар ҳамун бозӣ 4-0 4 гол бас 4-0 ғалаба кард ҳулбук. бо мороя хеле як рӯяти қавӣ дар оянда чунин сурудҳоро чунин мақсад оҳангҳоро пешниҳоди мардум пешниҳоди дӯстдорони футбол мегардонем. дар ҳафти рақобатҳо дар давоми мавсим ҳайати дастаи ҳулбук яке аз пурқувваттарин ҳаят дониста шуд. дар хати дифоъ ва дар хати ҳамла беҳтарин бозингаронро ҷамъоварӣ намуданд ки ин боис гашт то дастаи мазкур ба ин ҳад бирасад. имсол фикр мекунам ки дигар мо дар ягон мавқеъ мушкилӣ шояд надошта бошем барое ки дар ҳамаи мавқеъи мо аллакай бачаҳо ҳастанд, кор мекунанд, тренеро хати бозингаро бисёр хуб фаъолият мекунанд дар машқҳошон. фикр мекунам ки танқисӣ надорем ҳамин масъалада. мо рӯз дигар мушкилӣ дар ҳамин қисми даври якум мегем камтар мушкилии мо дар ҳуҷумкунандаҳо буданд. хеле бартараф шуд. ҳамин камбудӣ ҳам буд бо омодани мисол вай хайриддин турахонов ки яке аз лидери ҳозираи даста мешавад ҳисобшон кунем хато намекунем мисол бо бартараф шуд. ҳамин камбудиҳо бартараф шуд. дар айни замон дар ситораи ӯ дида дигар бозингарои ҳуҷумкунандаҳои мо ҳаракат мекунанд ки қатъи аввал бозӣ кунанд. ҳамун камбудӣ бартараф шуда ростия. дар ин баробар мушкил аст гуфтанд ки дастаи мазкур дар ҳаят ягон мушкилӣ надошт. дар нимаи аввали мавсим баъзан мушкилиҳо дар хати ҳамлаи дастаи мазкур ба назар мерасид. аз ин рӯ ҳайати мураббиён ва роҳбарони даста дари хайриддин турахонов футболбози собиқи дастаи вахшро куфтанд. дар равзанаи гузариш аз дастаи ҳулбуки ноҳияи восеъ роҳбарияти дастааш ба ман занг заданд. пешниҳоди ба даста гузаришро карданд. ман падарам рӯзӣ набуд. аввал падарам рӯзӣ набуд ки раҳ дур аст чия. баъд ман
ду се рафиқам дар ҳамин даста бозӣ мекунанд. Маҳмадқул Насим, Шоин Ҷалилов ино дар ҳамин даста бозӣ мекунанд. Баъд суҳбат кардам хатми онҳо авзои дастаро ба ман гуфтанд хеле хуб аст биё дар ин ҷо бозӣ кунем. Баъд ман гузариш кардам ин даста. мо Хайриддин Турахоновро дар дуюм мавсим гирифтем. айни замон дида истодаед ки яке аз беҳтарин нишонзанҳои ҳамин чемпионат аст ва умед дорем ки то охир яъне мо Хайриддин бозӣ хча нишон метам ва ба ҷои дар коримон мерасем. бояд бигӯем ки ҳайати даста на танҳо аз ҳисоби бачаҳои маҳал омода гардидааст. барои пурқувват намудани мавқеъҳо раҳбарияти бошгоҳ дар равзанаи трансферӣ ба зиёде аз бозингарон аз минтақаҳои гуногуни кишвар муроҷиат намуданд. мо дар мавсими имсола 3 нафар аз шаҳри Кӯлоб бозингар гирифтем, 2 нафар аз ноҳияи 5 бозингар гирифтем, 2 нафар аз шаҳри Душанбе гирифтем, 2 нафар аз ноҳияи Ҷалолдин, айни замон Ҷалолдини Балхи аст, аз Ҷалолдини Балхи гирифтем ки албаттара чиқеле шумо медонед ин интихобе ки ман кардам, яъне бозингарое ки ман карда интихоб карда гирифтам, натиҷаи худро аллакай дода истодам. мавсими гузашта вазъи майдони хонагии дастаи Ҳулбуг нигаронкунанда буд. воқеан дар он шароите ки футболбозони даста фаъолият мебурданд ба талабот ҷавобгӯ буда наметавонист. бо кӯмаки мақомоти иҷроияи ҳокимияти ноҳияи восеъ ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ ин мавсими майдони мазкур ба таври лозима таъмир карда шуд. утоқи либосивазкунӣ аз мушкилиҳои хусаи ин даста буд ки дар мавсими гузашта қариб ки вуҷуд надошт. ҳамакнун дар ин мавсим майдони ба номи Тешаи Исмоилов ҳам утоқи либосивазкунӣ дорад ва ҳам атрофи он ба тартиб дароварда шудааст. инфраструктурое ки дар ҳозира дар замони ҳозира талабгори ҳамин чиз доранд, бояд мо ҳамонҳоро бояд ба ҳамин шароитҳоро муҳайё кунем. хай бо ташаббуси дастгирии мақомоти иҷроияи ҳукумати ноҳияи восеъ ва дигар раёсати молияи ноҳияи восеъ соҳибкоро мо ҳамин сол ҳамун супорише ки аз тарафи Федератсияи футболи Тоҷикистон шуда буд ба қадри ҳол кардем. инам барои ояндаи даста ки мумкин соли дигар дар ҳамин варзишгоҳ дастаҳои лигаи олиро қабул кунем. ӯ шароиту чизое ки мо мисол лози ташкил кардем ҳамун супоришҳо қариб ки 80-90% иҷро шудагиаст. ростӣ ҳамин ози шумо дар ҳамин майдоне ки ози қарор доред, мана аз тарафи болое ки вақтина дида истодед мо утоқи либосивазкунӣ надоштем. ина ҳамин утоқи ивазкуниро ки ҳамин сол кардем, яъне инаи атрофи панҷарае ки дида истодаем панҷара ҳам надоштем, на панҷара доштем, на ҷои либоси ивазкунӣ доштем. камбудӣ ки буд, вақти камбудӣ кишид дигар уқа пешравиам намешавад. барои ҳамин камбудиҳо ки имсол бартараф шуданд ва майдони тозаи наве ки имсол бояд 2025 моҳи март спорида мешавад, аллакай қариб ки омода шудааст. мо ки имсол аз ҷиҳати молӣ ва аз ҷиҳати доштани стадиону шароити имрӯза омода ҳастем, тайёр шуда истодааст. ба ҳамин хотир мехоҳем ки дар лигаи олӣ баромад кунем ва бозии худа ба ноҳиядорӣ ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон нишон бидем ва пешрафт кунем. ҳамаи кӯшишу заҳматҳои паси саргардида ба хотири иҷрои орзуҳо буд. орзуе ки солиёни дароз ҳар мардуми ноҳияи восеъ дар қалби худ мепарварид. бачаҳои мо ҳам аз пуртаҷрибаанд дар лигаи олӣ ҳам бозӣ кардагинанд. бачаҳои мо ҳамаш мо боварӣ дорем ки дар лигаи олӣ як
бозии хубро нишон медиҳем. ҳама заҳматҳои бачаҳо ҳама барои баромадан ба лигаи олӣ заҳмат кашида истоданд, ки ба лигаи олӣ бароем. мо ҳам машқу тамринҳоро ҳар рӯз зиёдтар карда истодаем, ки ба лигаи олӣ бароем. бозӣ бо дастаи душанбе аз асоситарин рақобат дар мавсим аст, ки дар даври охир иттифоқ афтодааст. дар сурати мусовӣ ё нокомӣ муқобили душанбе даста метавонист дар охир тамоми заҳматҳои як мавсимро барбод диҳад ва орзуҳо ба боди фано равад. фосилаи имтиёзҳои миёни ҳулбуку парвоз ҳамагӣ ду хол аст, ки дар сурати ғалабаи парвоз бар сар аст. дар даври охир ҳулбук бо мусовиё шикаст ба зинаи дуюм мефармад. аз ин рӯ чунин ҷаззобият дастаро маҷбур кард то ин рақобатро бо дандонҳояшон ба нафи худ биқапанд. минбари мухлисон моломоли одамон буд, ки бо гулу гулхан ба чемпионии даста омодагӣ медиданд. мухлисони бешумор тарси мабодо ба бох рӯбарӯ шудан, интизории чемпионии чандинсола ва чандин сабабҳои дигар ба футболбозони даста фишори алоҳида заъм мекард. ҳавои баъди борон хеле мусоид буд то рақобати мазкур ба қавле ширин баргузор шавад. аз бозингарон то ҳайати раҳбарияти бошгоҳи ҳулбук ба ҳаяҷони зиёд дар ҳолати нигаронӣ қарор доштанд. ҳар зарбаи ҳариф ҷониби дарвозаи ҳулбук чун тире ба синаи мухлисону роҳбарони даста мерасид. душанбе низ ҳарчанд ҳайати ҷавонтаринро дар даста дорад, аммо аз нигоҳи тактикӣ тими хатарноки чемпионат ба ҳисоб мерафт. бештари рафти рақобатро ҳарчанд бозингарони ҳулбук идора мекарданд, аммо дастаи ҳариф низ фурсатҳои хатарнокеро дар назди дарвозаи мизбонон таъсис медод. дар дақиқаҳои охири қисми аввал дар як фурсат Хайриддин Турахонов, ҳамон бозингаре ки дар боло дар мавридаш ҳарф задем, бо голи ягонаи худ орзуи беш аз 20-солаи мардуми восеъро бароварда кард. ӯ гол зад ва минбари майдон ба ларза даромад. бояд голи задаи Хайриддин дар таърихи даста бо ҳарфҳои заррин навишта шавад. дар қисми дуюми дидор дигар ҳеҷ аз футболбозони тарафайн ба задани гол даст наёфтанд ва баробари ҳуштаки охири довар хурду бузург дар минбари майдон якдигарро оғӯш мегирифтанду ашки шодӣ мерехтанд. ҳулбук расман чемпиони ин мавсими лигаи якум гардид. дар сурати роҳ ёфтан ба лигаи олӣ шароит ба вуҷуд меояд, то боз ҳам ҳайати тимро пурқувваттар намоянд. мусаллам аст, ки дар лигаи олӣ баромад кардан барои дастае, ки аз лигаи якум меравад, саҳлу сода нест. аз ин рӯ суоле ба вуҷуд меояд, ки оё роҳбарияти бошгоҳ бо даъвати бозингарони нав дар ҳаят аз баҳри ин футболбозоне, ки заҳмати зиёд кашиданд, мегузашта бошанд? трансфер бетрансфер намешавад. мисол ҳатман трансфер дар коре, ки мисол бозингар оварда мисол дастара бо пурқувваттар кардан дар кора. мисол ҳамин мисол бигем мисол ҳимоятгарои мо ба дараҷаи мисол олӣ бозӣ карданд. мисол ҳуҷумкунандаҳо ҳам мисол гап надорем, мисол хушбоз кардан, лекин барои лигаи олӣ бо бозингари нав мисол овардан намешавад. мисол бозингарое ки наву бо мисол бо таҷриба, мисол бозингарои ёши ба таҷрибаро оварда дар команда ҳамроҳ кардан дар кор. ман ростига ваъда додагиам, ки аз баҳри ягон бозингарам намегзарам. мо ба ғайр аз бозие ки мо мекунем, боз ҳаёти дуюм дорем. мо ҳамира дар ҳаяти дуюм қисмашро дар ҳаяти дуюм нигоҳ медорем, истифода мебарем мақсад қисмашро. ва кадомеш ки хай имсол як чанд нафареш ки худашон синни солашон аз ҳисоби синни солашон бозӣ карданӣ нестанд, онош хай ҷой вошта бо легионер мегирем. акнун орзуҳо амалӣ гашт, нақшаҳо иҷро шуд. даста шароит дорад то дар лигаи олӣ дар мавсими оянда баромад кунад. назар кунед ба шароит. дар наздикии маркази ноҳия феълан бо ҳашаматтарин майдон шояд дар минтақаи кӯлоб сохта шавад. сохтумон дар ин майдоне, ки ҳоло барояш номи мусоид наёфтанд,
идома дорад ва ба иттилои бадастомада таи 10 фирмаи сохтмонӣ пушти ин лоиҳа кор мебаранд. майдони мазкур барои 20 000 нафар тамошобин бо таъмири замонавӣ ва дорои тамоми шароитҳои лозима сохта ба истифода дода мешавад. қарор аст то моҳи март ин майдон пурра омода гардад ва ҳулбук бозиҳои худро дар лигаи олӣ маҳз дар ҳамин майдон ба роҳ монад. бевосита қайд кардан лозим аст ки инфраструктураи ҳулбук то имрӯз на он қадар ба талаботҳои замона, талаботҳои муосир ҷавобгӯ буд. хушбахтона бо дастгирии бевоситаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои муаззами миллат ҷаноби олии муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ноҳия яке аз варзишгоҳҳои беназир сохта шудааст ки чунин варзишгоҳ ҳатто дар вилояти хатлон мавҷуд нест, чунки ин варзишгоҳи замонавӣ буда ба ҳамаи талаботҳо ҷавобгӯ аст. мана чӣ хеле ки мо мебинем чаманистони майдон аллакай бо алафи табиӣ маҳкам карда шудааст. инчунин дар ҷои либосивазкунӣ, ҷои шустушӯй ҳама ба талаботҳои стандартӣ, ба талаботҳои муосир ҷавобгӯ ҳастанд. мо боварӣ дорем ки дастаи мо дар оянда дар сурати дар лигаи олӣ баромад кардан яке аз дастаҳои аз ҷиҳати шароит, аз ҷиҳати чӣ муҳайё миқрасохтор ва талабот ҷавоб буда дар зинаҳои баланд ҷойгир аст. ана ҳамин буд роҳи тайкардаи дастаи ҳулбук барои расидан ба чемпионӣ дар лигаи якум. ин аст натиҷаи талош баҳри муваффақият. ибрат гиред.